рӯзи дуюми ҳамоиши дуюми байналмилалӣ оид ба дастсолаи байналмилалӣ амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо баррасии масъалаҳои вобаста ба об дар бахшҳои гуногун оғоз ёфт. иштирокчиёни ҳамоиш дар Кохи Сомон дар 13 панели мавзӯӣ масъалаҳои ҳалталаби соҳаро мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор доданд. таъмини амал ва шарикӣ дар соҳаи захираҳои об дар сатҳи маҳаллӣ, миллӣ, минтақавӣ ва глобалӣ яке аз мавзӯъҳои муҳим дар рӯзи дуюми ҳамоиши байналмилалӣ буд, ки бо иштироки доираи васеъи олимону мутахассисон мавриди муҳокима қарор гирифт. дар ин ҷаласаи пленарӣ масъалаҳои густариши фаъолият ва ҳамкориҳо дар соҳаи захираҳои об дар Тоҷикистон баррасӣ шуда, қайд гардид, ки об дар меҳвари рушди устувор қарор дошта барои рушди иҷтимоию иқтисодӣ, экосистемаҳои солим ва некуаҳволии инсон аҳамияти ҳалкунанда дорад ва барои коҳиш додани хатари бемориҳо дар сатҳи глобалӣ ва беҳтар кардани саломатӣ, некуаҳволӣ ва маҳсулнокии аҳолӣ муҳим аст. кишварҳои дигари минтақа, инчунин дар саросари ҷаҳон дар идоракунии самараноки захираҳои об ва расонидани хидматрасониҳои мувофиқ ба аҳолии худ бо чунин мушкилот рӯбарӯ ҳастанд. азбаски тағйирёбии иқлим ба иқтисодиёт, ҷомеа ва муҳити зисти мо таъсири амиқ дорад, андешидани чораҳо оид ба об барои мутобиқ шудан ба тағйирёбии иқлим ва пешбурди рӯзномаи рушди устувор то соли 2030 муҳим мегардад. Конференция, конечно, очень впечатляет. И впечатляет вот то, что как организовано принимающей стороной. Очень высокий уровень, более 80 стран, 400 участников. И вот сегодняшняя конференция, в которой только что я была, для меня очень была познавательно. Нужно начинать не с того, что технологии внедряются, все. Начинать надо с того, что с садика до взрослого населения учить тому, что нужно хранить воду. А то, что мы говорим, что вода – это жизнь, вода принесет, для будущего поколения нужно оставить. А можно и сейчас не просто говорить, а действовать. ҳамзамон дар толори дигар чорабинии паҳлӯӣ таҳти унвони рӯзномаи амалиёти об аз душанбе 2022 то Нью-Йорк 2023 баргузор гардид. нотиқон изҳори итминон карданд, ки об дар иқтисоди Тоҷикистон нақши ҳалкунанда дошта дар рушди соҳаҳои муҳимтарин саҳм мегузорад. аммо захираҳои ғании оби кишвар бояд ба таври ҳамоҳанг ва муассир идора карда шавад. агар онҳо ба таври қобили мулоҳиза ба рушди иқтисодии Тоҷикистон мусоидат кунанд ва ба ҳамкориҳои минтақавӣ мусоидат намоянд. қобили зикр аст, ки конфронси обии Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2023 дуюмин конфронси об дар таърихи Созмони Милали Муттаҳид ва аввалин конфронси об дар таърихи 50 соли охир дар ин созмон аст. аз ин хотир ҷомеаи ҷаҳонӣ ба он таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда ба натиҷаҳои он умеди зиёд дорад. Тоҷикистон ва Голландия ба хотири омодагии ҳамаҷониба ба ин рӯйдоди сатҳи ҷаҳонӣ ба унвони ҳамраиси конфронс тамоми талошҳоро ба харҷ медиҳанд, то конфронси Созмони Милали Муттаҳид 2023 воқеан таърихӣ гардад. бояд тазаккур дод, ки тибқи қатномаи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар бораи баргузории конфронси соли 2023 ҳамоиши дуюми душанбе дар раванди омодагӣ ба он мақоми вижа дорад. обу энергетика, озуқаворӣ ва муҳити зист байни ҳам пайвастагии ногусастанӣ доранд ва ин алоқамандӣ аз он шаҳодат медиҳад, ки амнияти ин соҳаҳо бо ҳам пайваст аст ва фаъолият дар яке аз онҳо ба дигар бахшҳои зикршуда низ таъсиргузор мебошад. ҳамин мавзӯъро дар доираи ҳамоиши байналмилалии сатҳи баланд оид ба дастсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе таҳлилгарону мутахассисон, ки намояндагони мамлакатҳои ҷаҳон ва созмону ташкилотҳои байналмилалӣ ҳастанд, дар бахшҳои гуногун мавриди омӯзиш ва баррасӣ қарор доданд. тавре зикр шуд масъалаи истифодаи самараноки ин неъматҳои табиӣ муҳиму ҳалталаб аст. аз ин рӯ иштирокчиёни ҷаласа сари як миз гирд овардани коршиносонро аз тамоми дунё ва ба муҳокимаву омӯзиш гузоштани ин масъаларо аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон иқдоми хубу самарабахш арзёбӣ намуданд. ба гуфтаи мутахассисон дастсолаи навбатии байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об платформаи муҳим барои ноил шудан ба натиҷаҳои назаррас ва таъсирбахш дар самти ҳалли ин мушкилот мебошад. ба маълумоти омории аҳолии сайёра бо суръати беш аз 80 миллион нафар дар як сол афзоиш меёбад. طبق بهاگذاری‌ها تا سال 2030 به جهانیان 30% بیشتر آبی آشامیدنی، 40% زیادتر نیروی برق و 50% بیشتر مواد آذوقه‌واری لازم خواهد آمد. برای قانع نمودن این طلبات نمیتوان آب و آذوقه‌واری و انرژی را در علاهیدگی مورد آموزش قرار داد، زیرا دو ساحه بعدی به آب قریب که وجود داشته نمیتوانند. مثلا برای حاصل نمودن مواد خوراک تخمینا 70% ذخیره آب آشامیدنی جهان صرف می شود. برای استحصال نیروی برق هم طلبات به آب بیشتر می گردد. تا اینکه این ذخیره‌های آبی به پررگی تمام نشوند، استفاده ثمرناک نیروی برق و مواد آذوقه‌واری مهم و ضرور شمرده شد. از 22 تا 24 مارس سال 2023 در نیویورک کنفرانس سازمان ملل متحد اوید به بررسی همه‌جانبه میانه مهلت تطبیق هدف‌های 10 ساله بین المللی برگزار می‌گردد.
ин чорабинӣ дуюмин конфронси об дар таърихи созмони милали муттаҳид ва аввалин баъди 50 сол ба ҳисоб меравад ки таҳти ҳамраисии ҷумҳурии тоҷикистон ва нидерландия баргузор мегардад. дар ин бора 8 июн дар шаҳри душанбе зимни баёнияи матбуотӣ маълумот дода шуд. чорабинӣ дар доираи барномаи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 гузаронида мешавад. ман Карин Мармсолер, намоянда аз Олмон, барои иштирок дар ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ ба Душанбе омадам. ин конференсия барои ман хеле муҳим аст. ҷумҳурии Олмон барои даъват ба конфронс ташаккур баён менамояд. ин як ҳамоиши хеле аҳамиятнок аст, ки барои Осиёи марказӣ ва Аврупо намунаи олӣ шуда метавонад. Олмон низ чандин сол аст, ки кишварҳои Осиёи марказӣ, бахусус Тоҷикистонро дар самти идоракунии захираҳои оби нӯшокӣ ҷонибдорӣ ва дастгирӣ мекунад. инчунин метавон гуфт, ки Олмон барои омодагӣ ба конфронси Нью-Йорк дар соли 2023, ки бо ҳамраисии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Нидерландия баргузор мегардад, омодаи дастгирӣ аст, зеро он аввалин конфронси вобаста ба об дар давоми наздики 50 сол хоҳад буд. бинобар ин вақти тезонидани рушди ҷомеа дар доираи иқтисоди сабз расидааст. ҷиҳати омодагии ҳамаҷониба ба ин чорабинии сатҳи ҷаҳонӣ Тоҷикистон ва Нидерландия ҳамчун ҳамраисони он тамоми кӯшишро ба он равона намуданд, ки конфронсро ба як чорабинии таърихӣ табдил диҳанд. дар ин самт аллакай якчанд санадҳои дахлдор, аз ҷумла консепсияи баргузории конфронс, харитаи роҳ, стратегияи корбарӣ бо воситаҳои ахбори омма ва дигар чораҳо амалӣ гардонида шуданд. ҷиҳати муаррифӣ ва тарғиби конференсия ҷонибҳо якчанд ҷаласаро дар ҳошияи чорабиниҳои байналмилалӣ доир карданд. аз 31 январ то 2 феврал дар шаҳри Душанбе бо иштироки ҷонибҳо машваратҳои гурӯҳҳои корӣ, семинар ва брифинги корпусҳои дипломатӣ гузаронида шуд, ки дар доираи он қадамҳои минбаъда дар роҳи омодагӣ ба конференсияи оби созмони милали муттаҳид 2023 мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. тибқи қадномаи маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид оид ба тартиби гузаронидани конференсияи соли 2023 дар раванди омодагӣ ба он конференсияи дуюми Душанбе мақоми махсус дорад. аз ин лиҳоз дар ҳошияи конференсияи дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 марафон, намоишгоҳ, экскурсияҳо ва фестивали оби Душанбе гузаронида шуд. номи ман Натали Олисахер, намоянда аз шоҳигарии Нидерланд. ин конфронс як зинаи хеле муҳимест барои конфронси соли оянда дар шаҳри Нью-Йорк, ки Тоҷикистону Нидерланд онро ҳамраисӣ мекунанд. воқеан мо аз таҷрибаҳои ҳамдигарӣ бисёр чизҳоро меомӯзем, чун дар кишвари мо кӯҳҳон нестанд. он захираҳои обие, ки дар минтақаҳои кӯҳии Тоҷикистон воқеъ гардидаанд, омӯхтанашон барои мо ҳам заруриянд. бо ин ҳама таассурот аз конфронси имрӯза, ки донишамонро дар бораи обу иқлим, роҳҳои пешгирии тағйирёбии иқлим ва мутобиқшавӣ ба онро мукаммал намудем, барои манфиати башарият оянда истифода мекунем. раванди оби Душанбе як фурсати муҳимест барои гуфтугӯ бо дигар кишварҳо ва созмонҳои дигар, ва мо кӯшиш мекунем, ки ҳамаи ин донишҳоеро, ки дар тӯли 2 рӯз гирифтем, оянда истифода барем. дар ҷаласаи аввал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ кард, ки воқеан мо хеле чизҳоро омӯхтем, зеро онҳо чандин сол қабл дарк карда буданд, ки об то чӣ андоза муҳим аст. акнун мо имрӯз муҳимияти обро барои инсоният дар рӯи замин ва татбиқи ҳадафҳои рушди устувор амиқтар дарк кардем. ман Ласло Борбери аз Руминия мебошам. тавре ки маълум аст, бе об ҳаёт вуҷуд надорад. имрӯз конфронс бо як муассирияти хос доир шуд ва омодагиҳо ба конфронси дар соли 2023 дар шаҳри Нью-Йорк баргузор шаванда қавитар мегарданд. ман ҷониби Тоҷикистонро барои ҳамраисӣ дар чунин як чорабинии сатҳи баланди таърихӣ шодбош мегӯям. бубинед, мо дар минтақаҳои гуногун зиндагонӣ мекунем ва вобаста ба имкониятҳои табиии худ дастрасиамон ба обу гигиена ва санитария низ фарқ мекунад. чун ҳадафи асосии конфронси мазкур такон бахшидан ба амалҳо дар самти дастрасии ҷомеаи ҷаҳон ба оби тозаи ошомиданӣ мебошад, мо ҳама бо самимияти хос инро дастгирӣ мекунем. ин ниҳоят зарур аст дар самти таъмини рушди устувор. аз тарафи дигар, ҳамин мавзӯъҳои мубрамро бояд ҳарчи бештар ба насли ҷавон омӯзонем.
дар доираи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 баргузор шудани конфронси созмони милали муттаҳид оид ба баррасии ҳамаҷонибаи миёнамуҳлати татбиқи ҳадафҳои 10 солаи байналмилалӣ таҳти раёсати тоҷикистон ва нидерландия собитгари он аст ки тоҷикистон яке аз давлатҳои ташаббускор дар самти ҳалли мушкилоти обу иқлим дар ҷаҳон эътироф шудааст. чорабиниҳое ки дар душанбе ва ню-йорк баргузор мегардад барои пешгирӣ кардани раванди нестшавии захираҳои об, пешгирии биёбоншавию таъмини муҳити хуби экологӣ ва беҳтар шудани дастрасии аҳолии сайёра ба оби тозаи нӯшокӣ нақши муҳим хоҳад гузошт. бо назардошти ҳамин ҷомеаи ҷаҳон аз ин ду чорабинии калон натиҷаҳои хубро интизоранд. имрӯз низ чорабиниҳо дар доираи баргузории конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 таҳти унвони такон бахшидан ба амалҳо ва шарикӣ дар соҳаи об дар сатҳҳои маҳаллӣ, миллӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ дар кохи сомони бӯстонсарои ҳукуматӣ идома кард. дар доираи баргузории панели мавзӯӣ баланд бардоштани устувории захираҳои об дар шаҳру деҳот ки дар ҳамраисӣ бо бонки ҷаҳонӣ ва юнисеф доир гардид, мутахассисону коршиносон оид ба нақши об ва тадбирҳо ҷиҳати устувории он дар шаҳру деҳот баромад намуданд. нақши тоҷикистон дар ҳифзи захираҳои обӣ ва рафъи мушкилоти марбут ба обу экология боиси таҳсин аст. ташаббусҳои тоҷикистон ки таи ин 12 сола пешниҳод карда шуд натиҷаҳои мушаххасеро ҳам дар сатҳи миллӣ ва ҳам минтақавиву маҳаллӣ ба бор овард. нигоҳ доштани устувории захираҳои об дар шаҳру деҳот албатта муҳим буда барои татбиқи он чорабиниҳои мушаххасеро бояд роҳандозӣ намуд. конфронси имрӯза ки дар шаҳри душанбе баргузор гардид майдони фарохеро барои баррасӣ ва ҳалли мушкилоти марбут ба об фароҳам овард. воқеан ҳам нақши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин самт назаррас аст ва умедворам ки бо натиҷагирӣ аз ин конфронс иштирокчиён нақшаҳои мушаххасеро ки дар оянда боиси коҳиши чунин мушкилот дар сатҳи ҷаҳонӣ гардад пешниҳод менамоянд. гуфта шуд ки чорабинии имрӯза имкон фароҳам овард ки барои ҳалли мушкилоти марбут ба об масъулин ва коршиносон табодули таҷриба намуда роҳҳоро барои ҳалли чунин мушкилот пешниҳод намоянд. дар ин чорабинӣ ба ғайр аз масъулин аз бонки ҷаҳонӣ ва юнисеф инчунин намояндагон аз арманистон, испания, колумбия, португалия ва дигар ташкилоту созмонҳое ки фаъолияташон ба обу экология ва санитария равон шудааст иштирок намуданд. Ce forum qui a permis aux acteurs du secteur de l'eau d'échanger. ҷумҳурии тоҷикистон бо пешниҳоди ташаббусҳо дар самти ҳифзи обу муҳити зист ки тағйирёбӣ бо сурати иқлим боиси боз ҳам тезу тунд шудани ин мушкилот дар сайёра гардидааст кӯшиш мекунад то қадамҳои устувореро дар ин самт гузошта диққати ҷомеаи ҷаҳониро барои иқдоми ҳифзи захираҳои об ва пешгирӣ аз тағйирёбӣ бо сурати иқлим равона месозад. чорабинии имрӯза бори дигар собит намуд ки ҳалли мушкилоти марбут ба обу экология иқдоми муштаракро тақозо мекунад ва мо коршиносон тавонистем пешниҳодҳои худро дар ин самт ба якдигар расонем ва дар навбати худ тавсияҳои дигаронро гӯш намуда хулосабарорӣ намоем. дар ҷарояни ин чорабинӣ иштирокчиён дар маърузаҳои худ оид ба самаранок истифода намудани об, чораандешӣ дар самти таъмини аҳолии шаҳру деҳот ба оби тозаи нӯшокӣ, бо ин роҳ пешгирӣ намудани ҳар гуна бемориҳои сироятӣ ва дар маҷмӯъ оид ба устувор нигоҳ доштани об дар шаҳру деҳот баромад намуда пешниҳодҳои мушаххасеро дар ин самт ироа намуданд. дар ин замина иштирокчиён нақши ҷумҳурии тоҷикистонро ҳамчун субъекти комилҳуқуқи муносибатҳои байналмилалӣ ва иштирокчии фаъоли муҳимтарин чорабиниҳои байналхалқӣ оид ба ҳифзи табиат муҳим арзёбӣ намуданд. воқеан имрӯз ҳам дар ҷаҳон даҳҳо ва садҳо миллион одамон аз сабаби нарасидани ин неъмати табиӣ азият мекашанд ва ҳатто миллионҳо нафар аз истеъмоли оби ифлос гирифтори бемориҳои гуногун шуда ба ҳалокат мерасанд. яъне масъалаи истифодаи об ба як проблемаҳои ҷиддии глобалие табдил ёфтааст ки фақат тавассути кӯшиш ва иқдоми дастаҷамонаи ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳаллу фасл шуда метавонад. албатта ташаббусҳои тоҷикистон дар самти обу экология ки давоми чанд даҳсола пешниҳод карда шуд метавонад дар самти ҳалли ин мушкилот таъсири мусбат расонад. баргузории конфронси имрӯза низ имкони мусоидеро барои коршиносони ҷаҳон фароҳам овард ки якдигарро гӯш кунанд ва пайи рафъи мушкилоти марбут ба об иқдомҳои муассиреро амалӣ созанд.
солҳои охир гарм шудани иқлими сайёра идома дорад ва ин барои ҷомеаи ҷаҳон боз як хатари нав ба вуҷуд овардааст ки он бо суръати ғайримуқаррарӣ об шудану то рафт кам гардидани майдони мавҷудаи пиряхҳо дар кӯҳистон мебошад. We are extremely grateful, to the Tajik government for ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо пешниҳоди ташаббусҳои марбут ба обу иқлим тавонист таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонро барои гирифтани иқдомҳои назаррас дар ин самт ки воқеан ҳам сол то сол ба як масъалаи доғи ҷаҳонӣ табдил меёбанд ҷалб намояд. бо муҳимияти ин масъала ҷомеаи ҷаҳониро мебояд дар ин самт бетаваҷҷӯҳ набошад ва бо мақсаднок истифода бурдани барномаҳое ки дар доираи ин 10 сола амалӣ карда шуд бояд минбаъд низ дар ҳамин раванд тасмимҳои ҷиддӣ мавриди татбиқ қарор дода шаванд. чорабинии имрӯза имкони мусоидеро барои мо фароҳам овард то барномаҳои худро муаррифӣ намуда ҳамчунин бо пешниҳодҳои ҳамкоронамон аз кишварҳои гуногун ошно шавем. with the international partners as well as other governments. бо вуҷуди ба анҷом расонидани корҳои назаррас аз ҷониби мақомоти дахлдори давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ҷиҳати бартараф намудани мушкилоти экологӣ ки дар натиҷаи афзоиши босуръати аҳолӣ истифодаи аз меъёр зиёди маводи гуногун ва таъсири кимиёвӣ ба амал меояд мувозинати экологӣ вайрон гардидааст ки ин ба ҳаёти аҳолӣ таъсири манфии худро мерасонад. дар охир маърузаҳо натиҷагирӣ карда шуда барои татбиқи тадбирҳои пешниҳодгардида хулосаҳо ироа карда шуд.